салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро, сорошна портели фурӯшӣ ҳастай. Портел 1 солиш 98 сол, сӯзишвориш дизел. ҳуҷҷат дора бародаро, утилизатсия дора. ҳуҷҷати утилизатсия 1 сола ҳастай. состояние мошин 100%, ягон камбудӣ надора. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нарша бародаро 55 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо камтар савдо мешавад. варианти алиширам ҳастай, ки ба ягон портели диққати алиш мекунад бародаро. агар портел соз боша бо болои сумметиян. касоне харидор ҳастед ки мошини алишӣ дошта бошед, марҳамат рақами рӯйкунанда занг занед, маълумоти баландтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин бародаро состоянияш хуб, кузовшон тоза, писидагӣ варид кардагӣ надора. мошини дигари моро бародаро грузовой ҳастай. грузовой GBS солиш 2007. сӯзишвориш бародаро дизеле, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошини состоянияш беҳад хуб, кузовш тоза, мотор ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надора. грузоподъёмаш бародаро 3,5 тонна. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 77 мега бо савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯйкунанда занг занед, маълумоти баландтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони дигар бародаро трактор ҳастай. трактор Т28. ҳолаташ 100% бародаро. трактор нахаду ҳолати кори даҳай. балонатро ҳолати хуб даҳанд. қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. нарша бародаро 23 000 сомон мега. ноҳияи Қумсангир бародаро, деҳаи Ҳазорчашма. нарша 23 мега. харидори аниқ боша мега биё бина. маҳхол шаҳр савдо мешавад назди тракторда. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақами рӯйкунанда метавонед ки занг занед. рақами расия шуда ватсап буда, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти баландтарро дастрас кунед. Opel Astra G дар кузови хечибег ҳастад бародаро. солиш 2000, сӯзишвориш бензин. кузов хечибег, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро состоянияш хуб, мотор, коробка ходовой соз, 4 балони 80% дора. ҳуҷҷатош то 25 январа муҳлат дора. мошин бо ягон расхода бародаро, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик. наша 55 мега бо муомила дора. харидор бошед бародаро, рақами рӯйкунанда занг занед. мошини навбати мо бародаро грузовой газель ҳастай. солиш 2007 сол. мошина бародаро ай Россия бурдаган. ҳозирашта қарор дорад дар ҷумҳурии Тоҷикистон. растамошка ҳама карагай. кузовш бародаро тозаҳай, рамашам тоза, пусидагӣ варид ягон чи надора. состоянияи мошин 100%, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. бародарда срочно сум дар коре, бо нархи арзон фурӯхта мешавад.
қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир бародар нақша 35,000 сомон мегӯяд, бо камтар савдо дорад. Бародаро газел бензин газ ҳарду 100% кор мекунад. касоне харидор ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти паратара аз соҳиби газел дастрас кунед. Портел д ҳастед бародаро, соли 2008. мотор 126 гуфтагӣ, коробкаш механик, сӯзишвориш дизел. ҳуҷҷатош бародаро бачидагӣ ҳуҷҷат надорад. соистаи мошин худи 100%, ҳолати коридаи қарор дорад дар шаҳри Панҷакин. наша 90,000 сомон мегӯяд, бо савдо мешавад. касоне ки харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. бародаро аз тараҷи караван пурсидагӣ буданд. як дӯхтагим соли 2001. сӯзишвориш газу бензин, кузов универсалӣ, объем 1.6 инжектор, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро соистанаш хубой, нахаду ҳолати хуби техникӣ дар мегӯяд. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 60 мегӯяд. харидори аниқ боша мегӯяд, савдо танҳо назди мошинда. бародароне ки аниқ харидор ҳастед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти паратара дастрас кунед. мошини навбатӣ Opel Astra H бародаро, солиш 2007 сол. сӯзишвориш бензин, кузов универсалӣ, объем 1.8, коробкаш автомат, ҳолатиш бениҳоят хуб. мошин чӣ хеле мебинед, баҳоят тозаи мотор, коробка ходҳои ҳамасо, сентр замок, мултирул, климаконтрол бародаро, монитор, ҳама чия дорад. мошин бе ягон расходи камолия бародар, фақат мегирӣ, ҳал мекунӣ, кондитсионер дорад, кондитсионериш ях. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 74500 мегӯяд, бо савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, метавонед ки рақамҳои рӯйкунанда занг занед. бародаро Volkswagen Polo пурсидагӣ буданд. марҳамат соли 2010 сол. сӯзишвориш газ бензин, кузов хэтчбек, объем 1.4, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. яксола ҳуҷҷат, утилизатсия, мотор, коробка ходҳои 100%, ягон камбудӣ надорад. бародаро мошин нахадой мегирӣ, ҳал мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 47 мегӯяд, харидори аниқ бошад, савдо мешавад. варианти алишерам ҳастад. бародароне ки харидор ҳастед, ки мошини алишер дошта бошед, рақамҳои рӯйкунанда занг занед. бародаро Mitsubishi Pajero пурсидагӣ буданд. як дӯхтим солиш 92. сӯзишвориш дизел, кузов внедорожник, объем 2.4, коробкаш автомат, ҳолатиш хуб. мошин состоянияш хубе бародаро, мотор мегӯяд 100%, ягон расход надорад. турбина ва аппаратураш мегӯяд нави пачкаҳай. мошин нахаду бародаро, ҳамаш 100% кор мекунад, танҳо ҳуҷҷатҳои солонаш бачидагиай. қарор дорад дар шаҳри Бухтар бародаро, наша 50000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша мегӯяд, биё ай пеш, бо савдои хуб дорад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, марҳамат рақамҳои рӯйкунанда занг занед, маълумоти пара ва аниқтара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.